рӯзи гузашта сторис карда будам вафли пазима дар соати 12 шаб пурсидем ки рецепт монам. 3 дона тухам, ним стакан шакар, камакак намак, 1 стакан шир, ним стакан сливични масларо овкадам андохтам ва орд меандозем. ғафсака ғафсиш бояд ранги сметана боша ва обязательно 1 разлих литр ванилин ва камтара крахмалам набоша, ҳеҷ гап надора. Анака биёед ба саволҳои муҳими шумо апаухаро ҷавоб медиҳем. мо оилавӣ дар як командаи дига кор мекунем. Мешавад ки мо ҳама каса биёем хати шумо кор кунем. апаухаро меҳрубон правилаи компания, хоҳ то нав дромада бошӣ кор, хоҳ консултант бошӣ, хоҳ директор бошӣ, хоҳ партнёр бошӣ, барои ҳама правилаи компанияи Faberlic ягай. барои ҳамиқа дар иҷо наставник баъзе ҷода вақте ки наставникои шумо кор намекунанд, ҳама информатсияҳо дар ҳамин сайти ма ҳаст. чӣ гуна кор кардан, пешравӣ кардан, история успех ма ҳазорҳо бор эфир кардагим, фаҳмондагим, метонен тамошо кунен, истифода барен. ва рӯзи гузашта ман гуфтам видеои мая беиҷозати маскачат накунен, дар сайтотон намонен. Як-ду комментария дига дар мехоҳам ки ҷавоб диҳам. якта комментария шуд ки ту гуфти шу надорам, ку бо меги шу дорам, дурӯғгӯӣ чӣ? ҳам хеле нависиян. ҳо шу надоштам, шу кардам. алҳамдулилло хеле шид шу кардагим. эълонам карда будам ки ман шу кардагим. одамо шашкудагишона дар Тоҷикистон мемонанд, бо меоянд шу мекунанд апаухаро. барои ҳамин ман ягон чи камбудӣ надорам. барои саломатии худам, барои марам ёшо мехоҳам, хостум шавҳар кардам. алҳамдулилло шавҳари баномус дорам. барои ҳамиқа ягон мард дар таги ягон комментария ме эҳтиромона хоҳиш мекунам нанависа. рақамҳои ма танҳо барои занҳо мондагиай.